Ассалому алайкум бародаро, хуш омадед дар канали Нека ва Нека Дина мошин зада каш бечора гуфта канал холӣ намона ва ма удадор шида ҳамин канал барои пеш рафтанаш ба кала гирифтим як видеода. ва бародаро пешай барнома сар шидан обуна шавен, лайка зеркнем ва колокольчика онем ки дигаи хеле барномаи грандиознича хабардор наши. Канала қариб ҷазир кинем ба мошинбозормун, худмонам мошинбозор безор шидем ва ирӯз контенти нав мекунем. ва пешай сар шидан бародаро дар комментария ссилка закрепит кардагай бадроен регистратсия кинем промокоди некакати $100 бонустон мета $100 мегирем боро мешен ва дани момент киберспорт айрун миллион рафтестай марди миллион кор кадестай просто так шитай бадро бози ки бозингарат Трамп пулдор ша. Чо кади? Ҳеҷ ҷоқ не. Тайёрӣ? Тайёрем. Ма 9 сурат гирифтагиам ва теда нишон додан мегирам ва шумо дам ромадан мегирам ва ту меги қати ҳами встречаться мекади ё ки не, барои чӣ, барои хай хи кади шуморам ба фикрам даганят мекунем папути ва якум сурат Айзик қати встречаться мекади? Мешиносим чака. Не, хали причём ту дака встречаться мекади ё ки не? Ба кадом маъно? Прямой маъно арӯзиш мешиди ё не? Не, чӣ ба маъқулат нест безебаи хушрӯй бадай ё чӣ? Не, маъқул будан нестай. Просто арӯзиш намешидам. Чӣ бо бепричина мумкин намешид. бепричина чӣ ҳа? Галдан як қарсак шава. Чӣ ба не? Чӣ ба не? Хай намешидам охир. Причина бугӯ ягонта? Причина барое ки уже ҳастай. Не, агар мақсад зан намедошт. Не, зан намедошт. Не, ман чанд сол шин мешиносам, аммо акай тамом. Причём ту дака хай нагӯ намешинохти шайна как низнакоми одам омад туғрит кунӣ. Не, причина. Причина. Дар фикршам набудам намекардам. Причина. Причина бе ҳичи намехостам. Хорошо, дальше мерем, братва. Садои умед. Наханден барномаи сироз. Чӣ наханден? Ҳеҷ сироз ин барномаиҷа чақчақҳои рӯи миллион садои умед. Намекардам ҳеҷ қатиам. Чӣ ба причина безебаи хушрӯай писандат намеояд чи ягон причина казан намекардам. Маъқул нест. Чизаш? Чизаш? Ягонш просто маъқул нест. Охи бе как одам симпатизировать намекунад ё ки чи? Мада маъқул нест барои тамом. Хай маъқулш набудай садои умед. Дальше мерем? Рафтем. Рустами Кал. Зинда съемка мекунам. Не. Не? Не. Иш чӣ ба? Ёштам дар фикрш ягон те ҳами одам. Причём ту дар фикр? Ман гуфтаистам яке дар ёдам хали мешава ки хай гуфта намешава ки не ака? Хай яке биё туғрит кунӣ. Ҳами яке нашида яке нашида. Хай яке бишава чи? Хай нашида. Иқати чӣ ба не? Не. Калай барои ми? Расист дальше мерем. Тамом гуфти гафта. Ва одами навбати мо бара натиҷаи. Вообще. Чӣ ба? Намедонам. Причина? Охе блад, ту як причина гавза. Причина охир ҳами одамои нишон додастин ягон чиз маъқул нест. Вот так, вот прямо бугу маъқул нест. Всё. Эсем Шарипов. Ого. Қатнеш встречаться некади агар возможност наши. Мумкин. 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 Чӣ ба ин мумкина? Дигаро мумкин не. Ина хебат савол то мехира. Хай мумкин ки мекардам вай. Чӣ бугум? Ин мошина худаш нест ба сурати мошин Не, ака фаҳмидам барои сурати мошин. Хай мумкин мекард, мумкин. Хай иш шояд не, иш аниқ ки мекард қати Эсем Шарипов. Ва дальше мерем. Рейка. Ма дониста суратора падбор кардам. Рейка қати чи? Гузашт. Уже мекадем? Блядь, не попали. Не попали. И гузашт. Сайфа ира маҳкам куне. Рейкара варақша тов додаги. Бидиана морам тов метем. Нека. Аҳо. Ира майдакиш тов медодум. Некади қатиш? Гуфти ҳаму дагонам ки некрӯзҷон сурата тароӣ кун. Мекади ё не? Ира Чӣ майдакиш мекади? калон мекардем. Калон мекардем. А так встречаться мекади қатиш ё ки не? Хай калон мекардем ба намемондем шо даст дига кас бирава. Ба чӣ хе беҷузати те зан гирифт? Хай. Хай яке форидеш.
ҳай далш اجازه ده мерем کلامش نکردیم барон ака биё ҳо бугӯ дилет кашид نه اکه دلم نکشید شو дилет ғиҷғиҷа кард اگه دلت قشقشا کرد چی بارون من چی؟ پروستا دیدم شوک دقیقا барон чӣ نه بارون خطیم نه چی در با نه؟ فکرش نیستم чӣ ба پروستا охиронгӣ ва ай ҳама главни бук ай ҳама машҳуртарин байни ҳамиёда اوهو عبدالرازی абдурозӣ همش همه پرستیم عبدالرازی خمه گرفتم абдурозӣ عبدالرازی مخلوقه ما мекунӣ значит эсен шарипҳо некаҳо абдурозиқҳо дигарон не исетада ту чӣ хеле дорӣ ки имин ҳами се каси дигарон не мешиносу шуна фаҳитам нагла садои меда гуфтӣ маъқул нест нагла واقعا кадоера ки гуфту я ҳақиқат талхам боша гуфту хай бародаро ин дак барномаи мо барномаи дигари монда бача меоя ва ай бачаи бораи бачаҳо мепурсем подписаться лайк колокольчик ва ссилкаи комментария будагира аёд наброрен ссилкаи комментария будагира аёд наброрен промокод нека $100 бонус хай